ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Агентство ТВ. дӯстон, имрӯз 29 июни соли 2025 навор кардам ба шумо. фикр мекунем ки навор ба шумо маъқул мешавад. бачаҳо, касоне ки дар ҳамаи канали мо нав омагаи, хоҳишмандам якта лайкҳоро бизанен, ҳатман дар канал обуна шавен. агар ки шумо дошта бошед хона ёки мошин ёки замин ёки ягон молу маҳсулот техника чизе бошад ёки барои ҳамкорӣ метавонед муроҷиат кунед. Як канали 28000 дорум, автотв мега. барои ҳам бардоре ки гив мекунанд, барои ҳам бардоре ки мақсад лото исусу бозӣ мекунанд, ман мақсад савдо мекунам, монетизатсияш сохтагай. барои мефурӯшумаш. марҳамат, касе ки бихара ҳами канала дар WhatsApp ма бинависона ёки муроҷиат кунад. тамошо кунед навори музара. хуб, дӯстон, мегзарем ба эълони якуми имрӯзамон. эълони якумон чие? комментария карден мақсад ака ягон хонаи состар, мақсад то нархи 450,000 ёки 400 таъми кургода боша агар мешава. хулос квартираи фурӯшӣ аст дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулпарвар мегӯяд. хулос ин сексияи бардоро дом худаш бошад 4 ошона, ага хиди хона дар якум ошона. ду комната дорад дӯстон, 52 метри квадратӣ дар якум ошона бо нархи 450,000 сомонӣ. ҳозир иҷада акаунт бо худаш гап мезана, бо ишонтон мета мақсади гап $40,200 мешава, баробар 3,880,000 рубл. ҳатман тамос гиред тариқи WhatsApp ва ёки дасти ака. номеро шамондагӣ марҳамат шербачок занг бизанед. дар ғурбат ҳастен, дар ватан касе ки дар куҷое ҳаст, мақсад агар зуртон бараса барои харидорӣ, нархиш 450,000 сомонӣ. ин хона. як хонаш. Неш дуюм хона. Неш кухни. Неш кухни. Салафали калонак набуд. Иш ҳамом. иш ҳоҷатхона. ба эълони дуюм мегзарем дӯстон. салому алайкум дӯстони азизи ман. ба диққати шумо боз як дӯжрагаи фурӯшӣ дар бинои 6 ошонаи белифт новостройка дар 6 ошона дӯжрагаи 48 квадрата фурӯшӣ. дӯстони азиз, айни мо қарор дорем дар шаҳри Бухтар, кӯчаи Кайғонавардон, яъне ки ин ҳами вокзали шаҳри Бухтар, дӯстони азиз, самти Душанбе рафтан, шаҳри Душанбе рафтан. анай тараф бошад дӯстони азизи ма, тарафи мехи мерава, ин мактаби урусӣ дар пеши хона дӯстони азиз. инай автовокзали автобусои ҷои навай. ориентир хулоса заправкаи Фирдавсай, арру пару заправка, ҳамаи бинора шумо мебинед. ин тараф рост раҳ Ҳоҷи Шариф мерава. хулоса дӯстони азиз, дӯҷрагай кадоме ки харидор боша, ҳозир навор мекунем, айдарон ҳамаша шумо мебинед. агар магазина ҳисоб накунем, 5 ошона мешавад. хулоса дом худаш 6 ошонае. дӯстони азиз, айусинаш мачитай, мактаби 9, мактаби 8 тасаддиқ, мактаби урусӣ, у тараф дар донишгоҳи Носири Хисрав, яъне ки дар Нихӣ, ҳамаш дар территорияи хонае. хулоса лайку падер зуд мекунем, мерем ба тарафи хона. дӯстони азиз, инаи пеши дворай, яъне ки барои кӯдакотон ҷои нишасти бозӣ кардан дора. падер замира мешава, ина вид айсини пеши дом. мерем ба дарун, бар шиша дар дарун тамошо мекунем. чӣ хеле ки гуфтем, мачити 5-14 метр раён, хафои ҳамин домда мешава. ҳамаш дар пеши хонае. дӯстони азиз, дари хона дарун дар омадем, нигоҳ кунем чӣ кайдори калони хушрӯ дора. ҳоҷатхона мешава, ҳамом мешава, дим хонаш ошхона, ана залош мешава, яъне ки калидори хонада қарор дорем. иншоалло ки хона луботада маъқул мешава. хона хари конкрет нит, занг мезанӣ, мери хонаро пеш мебинӣ, наход кишид, иншоалло ки соҳиби хона мешавӣ. дари ки мо дар омадем, хонаи ромонтажа, хайбиен айни
кабинети гидрорешонтира сар кунем. Дӯстони азиз, соҳибмул мегӯяд ки пӯшокҳоам хати пасудан мегирам, мебурам дига ҳама чиёш меистодай. И буд ҳоҷатхонааш. Инаи дӯстони азиз ҳамаш алоҳида 48 квадрат, 2 ҳуҷрага, ҳама чиш алоҳида дӯстони азиз. 4 сатҳои скорка дистай. Мо дар шашум кардем, овардидем ки сатҳои мерзаи раковинаш, оби гарму хунак ҳамаш ҳастай, қоидавӣ. Инаи қолинчаҳо ҳамаш меистодай, соҳибмул меда. И буд ҳамон ҳоҷатхонааш. Дӯстони азиз, халча нишон медиҳем. Даро ҳамаш хеле ки наварда мебинем, хонаҳо полош ҳамаш ламинатай. Инаи якум ҳуҷрааш, яъне ки залаш. Дӯстони азиз, хона дорои кондитсионерай, пардай, якта диван дора, қолин дора. Соҳибмул мегӯяд ки мемонемуш мерем. И залша дӯстони азиз, уҷа бо нигоҳ кунед чӣ ҷои шкафи фасон дора ки шумо метавонед ки дар оянда ё ки пешаи даромадантон қоидавӣ бигирен, як шкафчаш кинен. Бовар ки лӯбои чито намебара. Эконом ҷо мешавад бо шумо. Зура нигоҳ кунед чанд қапаҳами хишрӯай. Специально бароям як шкаф кини мондагае. И хонаи залаш, калониш, қолиниш, кондитсионериш, пардаш меистодай. Треза тарафи бозори мехӣ нигоҳ мекунад, яъне ки тарафи роҳи калон. Анака диемгина ҳуҷраша мерем нишон медиҳем. Инаи дӯстон диемги ҳуҷрашай. Диемги ҳуҷрашам 4 кунҷак, хишрӯак, таъмираки хишрӯ дора. Инаи ҷои телевизорша мисол. Қолин дора, поло ламинатай. Дӯстонина. Кадом ки дуҷрагаи арзонтар мекуфтак, марҳамат занг бизанам. Номеро соҳибмул ка мемонам, занг бизанен, омада хонаша бубинен. Кухняро бардаро даром накардаге. Яъне ки иҷа тайёр кардӣ, иҷа штен хӯрдем, ҷои гудакҳоам бикуненаш мешава, ягон комодин надора. Мерем ба тарафи ошхонааш. Инаи дӯстони азиз, ошхонашай полош кафелзадагӣ будай. Кухни гарнитура бинен духсарония дӯстон, ай параам дора. Ина ай параам дора. Мишка садимит кадаге қоидаи мебурад мерава. Масалаи об дар ошхона ина ҳастай. Яъне ки телевизора тамошо кунем, ина ҳозир инҷа нишон метам. Дӯстонина, инаи чизе ки мебинем дар инҷа ин мактаби русияй. Иш мактаби русияй, иш автовокзали навай. Ина инҷа бозори мехира светофорш метава ина. Дӯстон, яъне ки уқаддор нестем ай пеши бозор. Қарибакин километр расидем ки мефаҳмем шумо автобус катӣ метавонем ки 2 сомонда лӯбои ҷои шаҳри Бухтара бигардем. Яъне намуди раҳи экономияй. Хулоса дӯстони азиз, адресшаи бор дига такрор мекунам. Шаҳри Бухтар, кӯчаи Кайҳонавардон, яъне ки рӯпарои Орентетон, рӯпарои заправкаи Фирдавс мешавад. Ай вокзали шаҳри Бухтар то ҳамҷода мумкин як 300-400 метр ров боша. Лави раи калон биноро мебинем. Мисол хитон мен ай пеш бо хонаро ки дидем, соҳибмул ка номроша мемонам, зангаш мезанем, хатиш маслиҳат мекунем. Хулоса дӯстони азиз, дуҷрага бинои шашоишона, якум этажишда магазин мешавад, яъне ки панҷум этаж ба жилои домисол мехӯра. 48 квадрат чизе ки дидем ламината, мисол қолину, пардаву кондитсионер, кухни гарнитур, термиксш места. Соҳибмул мегӯяд ки нархи хонаам 350 000 сомонӣ бо ягон чи муомила мекунам. Дорои техпаспортаи бародаро. Мақсад ки харидори конкретни бошем, занг бизанем, омада хонара бинем. Ва кора фаромӯш намекунем дӯстони азиз, кадоми дар канал бори аввалай обязательно подписаться ка иншоалло ки ай канали мо як рӯз на як рӯз соҳиби хона мешай. Кадоме ки чизи фурӯшӣ дора, мисол хона ё этаж ё ягон гусалай, хай дар номбаи 988-28-56 занг бизанем. Иншоалло ки ба нархи дастрас омада кори шуморо ҳал мекунем. Хулоса то навори аянда худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон боша. Боқӣ инак мегзарем ба эълони сеюми имрӯзамон. боз як тайга квартираи фурӯшӣ арзонтар пешкаштон мекунем шаҳрбачаҳо дар ноҳияи рӯдакӣ дар павроти Ленинград иборат аз 2 ҳуҷра 41 метри квадратӣ дар 8-ум ошёна айни ҳол қарор дорад. чӣ хел ки худон дида истодаем бардоро. ака ремонташ ба шумо аллакай ина маълум шид, ба ғишти пухта кардаган. Ремонташ ҳисоби коробка дӯстон дар 8-ум ошёна 230 000 сомонӣ, $20,300 ва $1,840,000 рубл.
марҳамат дӯстон, занг зани касоне ки харидори ҳақиқӣ ҳастанд, тамос ҳатман тариқи WhatsApp ва яки дасти яка рақамҳои 987 72 53 85. Техпаспорт дора, хона тайёр барои зиндагӣ кардан ака 100% нест. Неки иҷозати таъмир ҳастай дӯстон, обу свет, канализатсия таъмин. Мактаб ва коллеҷи тиббӣ дар наздикии ҳамин хона аст. Павроти Ленинград аллакай ба хади шумо маълум. ба чорум эълон мегзарем дӯстони азизи ман, подписчикои муҳтарам, шербачо. боз яктагига хонаи арзонтар иборат аз 5 ҳуҷра шумо бардоро пристаид кинед. иборат аз 5 ҳуҷра ва 10 сотиқ замин дар ноҳияи Данғара, ҷамоати Лолазор бо нархи 210 000 сомон, $18600 мешавад. Агар ба доллар бигзаронемш бардоро, инҳо нархҳои тахминӣ ҳастанд. 1 680 000 рубл. ҳатман дӯстони азизи ман ва подписчикои муҳтарам тамос гирен, касе ки аз ҳамин Данғара мақсад хонахар ҳаст. рақамҳои 115 11 33 43 ҳам WhatsApp ва ҳам дасти яка. дӯстон, расидем ба анҷоми барнома. хоҳишмандам дар шавед ҳатман подписатсия кинед бардоро, лайкора бизанед. барои реклама кардан, барои харидани канал метавонед ки муроҷиат кинед. пашти 30,000 подписчик дора бардоро конкрет набояд бифурӯшимаш. аз ҳисобе ки худ монда маблағ дар кора. боқӣ дар паноҳи худо то наврҳои оянда. худованд ёру мададгортон бошад. паноҳтон ба худо, шербачо.